Як нафаре буд, гӯшош кар буд, ҳамсояш бемор шид. Баъд барои хабаргирии ҳамсояш мегӯяд, истод як лаҳзаву якчанд суҳбату якчанд ҷавобера мега пешакӣ омода кард. Мақсад ки агар равум пеши ҳамсоя хабаргирӣ, хайро бояд ман аҳволпурсӣ кунам, аз ӯ мақсад ман чанд саволе кунам, вақте вай ҷавоб мегӯяд, ман нашнавум. Пешакӣ ин одами кар ба худаш як саволу ҷавобе тайёр карду баъд ҳамсояша хабаргирӣ рафт. Аку саволҷавоби тайёр кардагиш чӣ буд? Гуфт, вақте ки ман агар рафтум, ҳатман аввалин гапера ки ман бояд ба ҳамсояи беморам бугум, ҳамин аст ки ҳоло чӣ хелай? Вай ҳатман мисол чӣ мега? Хай мега, алҳамдулилло, ҳолам хубай. Баъд ман мегӯм ки хай, худоро шукр. Баъд дуюм саволе ки аз ӯ мепурсум, мегӯм, ягон чияк мехӯрӣ? Мақсад, ягон ғизо мехӯрӣ, ягон чизак ки мулоим мехӯрӣ? Хай ҳатман мегӯяд ки о, бале, мақсад, ягон шарбат мехӯрам ё ягон хӯроки мулоим мехӯрам. Хай бемор аст, аку мега, ҳами хел мумкин ҳами ҷавоборо гӯя. Вақте ин гапа ки гуфт, мега, ман дар баробараш чӣ мегӯм? Мегӯм, нӯши ҷонат шава. Баъд сеюм мегӯм, мепурсумуш ки ягон табибе омад, ягон духтур, мақсад, хабаргирит омад, ягон нусха ки ягон, мақсад, барои табобатат ягон чизе муайян кард ё накард? Хаю албатта чӣ мега охир? Мақсад, мега ки о, бале, мақсад, фалон табиб овардем ё, мақсад, табибо омада дидестанд. Ман дар инҷа мисол мегӯм ки қадамшон муборак бошад, бародаро. Ина як сценария, ки бигем, ҳами одами бечора кар ба худаш як ҳамин гуфтугӯю саволҷавоберо тайёр кард. Баъд хонаи ҳамсояш омад. Хонаи ҳамсояш омаду якум саволиш ки буд, ҳамун савол буд. Гуфт ҳамсоя, гуфт, шунидум бемор шидай, ҳолу чӣ хелай, аҳволу чӣ хелай? Аку ӯ ҷавоберо ки ин кар тайёр карда буд, чӣ буд? Гуфт ки шояд бигӯяд ки хай, алҳамдулилло, ҳолам хубай. Лекин бемори ҷавоба надод. Бемор ҷавоб дод ки ҳолам бадай, гуфт, ҳолам бисёр бадай, гуфт, бисёр ранҷ мекашам, бисёр худма бад ҳис мекунам. И кар фикр кард ки мегӯяд ки хай, алҳамдулилло, хуб. Гуфт, хай, худоро шукр, худоро шукр. Баъд мегӯяд, саволи дуюмша пурсид, гуфт ки ягон ғизо мехӯрӣ, ягон хӯрок мехӯрӣ, иштиҳо дорӣ? Азбаски бемор бисёр одами дарманд, чизе хӯрда наметавонист, гуфт, заҳр мехӯрам, хӯроки чӣ мехӯрам? Рӯзи дароз, гуфт, тамоми вуҷудам месӯзад, хӯрок хӯрда метавонам, гуфт, заҳр мехӯрам. Баъди кар гуфт ки хай, нӯши ҷонат шава, нӯши ҷонат шава. О, барое ки пешакӣ ҷавобҳои кар ҳамин буд. Бечора бемор, мега, бисёр дар ҳолати ғазаб омад. Гуфт, ман мегӯм ки аҳволам бадай, мега, худоро шукр. Мегӯм, ман ғизо намехӯрам, охир заҳр хӯрдесам. Мега, нӯши ҷонат шава, ин мара масхара кардан омадай. Баъд сеюм саволаш, мега, пурсид, ягон табибе меояд, ягон табиб ҳолта пурсид, ягон духтурда муроҷиат кардӣ? Якбора ки ғазабнок буд бемор, гуфт: «Ҳо», гуфт, «Азроил омада буд», гуфт. Баъд мегӯяд, каргашту гуфт: «Ҳа», гу, «ҳамсоя, хай, қадамаш муборак боша, қадамаш муборак боша». Як лаҳзае ҳаст, бародари азиз, ки ҳамин ҳолати одамое ки, яъне, дар ҳолати кариянд ва вақте ки намешнаванд, бинен, мақсад, чӣ муомилое мекунанд. Ва ин шукргузорӣ ба ин шунавоиҳомо бояд мо шумо кунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Аллоҳи меҳрубон оқибати ҳамамона ба хайр кунад, имонҳомона бо саломат нигаҳ дорад. Он чизеро ки шунидем, Аллоҳи меҳрубон тавфиқи амал карданша бар якояки мо шумо насиб гардонад. Раббана тақаббал минна иннака анта самиу алим ва туб алайна иннака анта таввабу раҳим. Омин.